Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. фарзанд рӯзе модари бадкораи худро бо марде ҳамоғӯш дид. хашм бар ӯ ғолиб омад, ханҷаре бардошту ба сӯи модараш ҳамлавар шуд ва ӯро кушт. марде ба ӯ эътироз кард ки эй бадсиришт, чаро модаратро куштӣ? магар муҳаббатҳову ранҷҳояшро фаромӯш кардӣ? фарзанд гуфт: бадкора буд, ӯро бо марде дидам, куштамаш, то дигарон чунин накунанд. он шахс гуфт: эй кош мардро мекуштиву модаратро раҳо мекардӣ. фарзанд гуфт: дар ин сурат бояд ҳар рӯз мардеро мекуштам. эй азиз, он модари бадкораи бадхӯ ҳамон нафси туст, ки дар ҳама ҷо фасод мекунад. ҳушёр бош ва нафсатро бикуш, чаро ки ба хотири ӯ ҳар дам бо касе дарафтӣ ва азизеро аз даст бидиҳӣ.